Нангундаг Самарқанда бойбачоба ни пакармано. Не. Самарқан ба ойликатон чанд пул буд? То ҳамин цитрус ба бананка дизайнмаса мекардем ба имошин ҷалоби 10000 ҳам ёфтагӣ. Ха, маш ба 10000 ёфтагӣ. Инҷа ба чанд пул ойлик? Ашиш то аша. 6000 то аша ёфтем стабили мкама 6000. Ха, инҷа 10000. Инҷа бизнесмен будед мешун? Инҷа бизнесмен кардем. Хош. Америка плюс и минусаша гуфтат кани? Агаҷо ман чӣ гӯям? Ҳозир ҷои корама бинед, ойликама бинед. Ҳозир ман ҷои яша мекагима нишон медиҳам ку. Сону хоҳшам такта хонаи миллату мегӯед ки минус плюсаша. Чӣ хонаитон? Замак меохе? Не, акаҷон, абишни хона, ну акун Нангундаг Самарқанда бойбачоба ни пакармано. Не, ахи круто мехонитон. Акаҷон вай Самарқанд якта барои бассейн шудан лои ман райцентр ба рафта пул дагем дако. Не зану бачаки рафта метунам. Ягонҷо бассейн ҳама ҷо пулаки. Дани хонаи ма бассейни созака. Май декак боштам пешкиша мегирунам зимистони 40 градус ба обаш ҷӯшта хомӯри дака. Дахшат. Чисти ҷакузи. Кайф ака. Рафтагитон наим биё. Сони брат, бо якта чиз бачои нормальни бачо дидам, ҳамин хеле закон не. Мужик бачо да, Самарқанд акун пешашва манам ту тайкунаш мошо қиматки мегаштаги. Зану бачеш ба вай, ман ҷо омада билат кезошуно кун Не. Вай, голубой кайсен, камошон транс кайсен. Инзели мӯл. Не. Ҳама ман гуфтане ки мардак ми, мардага ба тоғлиша гӯяёд ба. Чикелинг ба омайси, бали чӣ омайси гета?